Como uma caçamba lá. Allah. Like you will. Нас надо занять, когда там занято, ребят. А вы здесь нами, да? Ana üstün Kur'an-ı Kerim tamam. Maksat makas dıştan da şu çiğdem. Kadın da mahkul şud navişen. Komentar fikri akide o ihtila navişen. Salam aleyküm aka. Rasidi şu. Önce biraz sista kurata. Druye pranka tamaşa kinemi. Sunal Sharif Farid رفتیم پرانک کردیم در تگ خونه‌اش اگه پگن مو سلام علیکم اوزی مانتاژ کردشان هم ویدیو میبره بچو انتظار شد به صبرانه همیشه میبریم شو ما این روز از داتی بات کردم بیشو پرانک چی شد اول پرانک کردم اخی привет کمران سلام کلا جون سلام привет کمران سلام کلا جون سلام бой наро брат и кудакай мурдани занай салом алейкум коля братишка тай кадом метро пите намедонам ба худо кадом метро даем ки ҷош даем аҷога гашинсас нимат кадем анҷода ҷанг накунен ака дигас усунаш ҳала ман ҷанг намекунам брат ҷанга дактагон мекунам марда дай ҷане салому алейкум ака пите даем бале баме праголи набуромада чихе шумо уже тамошо кардем ягон ҷуда и қак шамо номебинед сюжета касе агар розия нависен комментария ин ҳами прямой эфир да нависен мемонам сюжет мекунем салом алейкум братчи ҳол дорем коротон хубай аллоҳ нигоҳбонат бошад раҳман додаҷон ма дар як сиёмкат навиштам ки замин боз будай майдаш дар кӯча мамага ёрдам кунӣ ки одамони ғариби Аллоҳ ман ҳаматона мегӯм ки аввал гуфта будам то ҳозира бо мегӯм ман карта намондам ягон бор бо мегӯм намемонам агар ӯ қайд чӣ бошен ягон одамое ки карта мемонанд ҳамао дар илтимос бироен ман лично ина худо мехоҳам я бачака ёрдами сахт расонам равм тоҷикистон равм ёрдам кунам ина агар ӯ қайд дастгирӣ мекунед ҳам бачака дастгирӣ кунем кадоми рӯзия ман ина ба хотири ҳама бача карта мемонам халос дигар ягон хе карта намемонам занг зада илтимос мара нагӯе картамо монем тамошо кунем чӣ хел пранк шуд ятша мемонем баъд дарав фикр накунед ки камтарака вай далша бо тамошо кунем ҳамиша мебуроя видеош кора балоза аямаде фиромона хоҳиш мекунем ки занг назанем бачаҳо ватсап да просто голос рӯй кунем тамом занг мезанем бачаҳо хафа мешен телефон яхета намебардорем гапҳои қабе мезанем бас ҳами коротон мардам коля братишка карта каймети братишка
Андрей Васильев. Ман Аллоҳ ҷону рӯзаву намоз қарздорум, халос дига ягон кас қарздор нест. Салом алейкум ака, коля номеро дар кӯ. Ты очень хороший человек. Спасибо. Мон ака, аслам. Салом. Мон. Ака тенҷи. Монуш абача. Ҷуда шумо ака. Питер, салом брат, коля дар ҷои Питер. Ты очень хороший человек. Слышишь меня? Спасибо, слышишь меня? Да, я тебе слушаю. Так, Джой Питер, намедону горку. Коля Уральска, так, идем баҷо находам, баҷо шавам. Франка мона бача. Майли мемонем ҳамин. Ҳозир ман як сюжетша мемонам бачаҳо пранка. Баъд бидурен поделиться кунен. Комментария нависен нисбати ман, нисбати Сунат. Пранк кадомимон жёсткӣ баъд шед мақсад. Дар комментариҳои ман нависен, дар комментариҳои Сунат бинависен. Нафаҳмидам. Ой марда. Ҳамин видеои ман камш да бояд 500 1 миллион просмотр зиёд гирад. Ака мошад тамоман тоқ. Иншаллоҳ мемонам Шарифҷон ҳозир монтаж кардешам шогирдам. Дар хона аваям мондам ки монтаж кунам, хидманде буро омадам ки шояд накунем ша монтаж шакина ҳамиша бурорем. Ба хотири шумо буд хеле ки ваъдатон додам. Подписчикои ман кадомит ки ҳастен, ваъдатон кардам ки Суната пранк мекунам. Бародаро омадем, ина Суната ирӯз пранк кардем. Чином дорам. Оли намондем брадар Андрей, коля брат. Сунат гаренитка. Хай наирӯз мебини Суната чӣ хел гарениш кардем брат. Та подписчики Сунати чи а? Сунат гаренитка. Часпидести. Бой кая, бой пага иншаллоҳ бой. Андрей Васильев братан намедонам ты хеле ки лишний гапо задести. Нахостем та заблокировать кардам неки. Гавзан чӣ мехоҳӣ ман? Тағои коля пранк шуда. Ой, кадоми комментария зур именно дар ҳамин ҷа нависад дар таги ҳамун пранк ай ҳама комментария зур. Ай номи Сунат подарка мекунем ша 5000. Ай номи канали Сунат. Мо ки свет мемра. Тағои коля ҷодаи Питер даем часп нестем. Лайка задам. Лайка кам задестем бачаҳоё чанд. Бизанед лайка то дига бародаронам бибинанд. Подписатсияро фаромӯш накунем бачаҳо. Коми подписатсия мекунад, колокольчика меджиқа. Иншаллоҳ видео мебиёяд. Баъд ягон аср 1 миллион просмотр мешава видео. Рамз бародар, дилет кушод боша, ҳамин рӯз мешава иншаллоҳ. Ин амирӯза пранк кардаги ма бояд 1 миллион шава. Ай ҳарди шумо гап не. Сунат никтот кард. Хай ҳеҷ гап неста бародар. И пранка воспринимать кардем. Зато ма правильно бад фаҳмидам братан. Окей братан. Ака Суната мешиканем мо. Ака мо кати шумоем. Бародарҷонот ҳама сада иншаллоҳ брат номеротате. Инстаграм да коля таҷик менависен, любой кас ответша мегирад. Суната зур кун. Зури бачи дагая бисёри бад сочни мочни дагая пранк ба фикри ман кадоми
кадомит ки бинен чӣ намекунен, я бор дубор сериално тамошо мекунен, барои чӣ ки бениҳоят ба ҳамин дили ман чӣ хеле ки мехостам амхалӣ шуд. Салом, ҳамон номи бояд наги дига ай бай саната бугу бас кина гапоша. Бародарҷоно ҳақорат мекунен, айб нестай. Як бародар имомини мусулмона бой кардан айб дами. Салом аз Питер. Салом бародар. Мо катиш сунатем. Зинда бошӣ Сафар Ҷамшед. Сафаров Ҷамшед зинда бошӣ. Майлиш кати сунат бошӣ гап неста. Оли сунат я бор дуро тамошо ки ба мефаҳмӣ. Кати май ё кати сунат гап неста. Ганету Франка Монма на любой сайт поделитесь мекунем. Гап нестай рамз. Кадоми музикай ба дили гурдай бародармонай поделиться кунеса. Дар комментариҳо нависен гапоя. Салом брат, ҳама вақт катитем. Зинда бошӣ. Ман боварӣ дорам ки кати ма бисёртар аз шербачаҳои ғариб. Кай мепартои Франка ин ҳами шав. Чӣ хотер бура ин ҳами шав мепартои шав. Омад шумо ба академ. Акату бояд дар ҳамин маънои музик намешавад. Хай омадан қушум кардан ак тамом чикор кунем дига. Сузи ака хубин. Кай мебуроя прангтон. Пранг ин ҳами шав бояд буроя по-любому. Кӯшиш дорам бачаҳо зиманташка дестиянша бояд буроя масалан. Кадоми дар Питерай айҳоис айҳои қутил Фарух Шарипов дар Питер маям худозада дар ҷои ту Инстаграм да навис. Таваллуд чандай брат? Оли брат ягон кас интервю гирифтагӣ неста. Ман иншаллоҳ якум одаме ки интервю мегира ҳамуда мегум таваллуд сол рӯз моҳ ҳамаш кия чӣ хеле кайгуҷоя нижда дорем брат. Пранка бошед. Пранка кадом бародарҷоно. Кадоми лайка зер накарде зер кунед. Ана фақат ай ҳамат хоҳиш мекунам як чойи талх, як пиёлача чойи талх тамошо карданда вақти пранка 134 касем бачаҳо 121 так лайк ай бай ҳами бояд лайк ай одамоя бисёр бояд бошад. коля Питер катитем зинда боши Али Ашуров. Шағирои Питер катиман дидиам бародар. Дидиам пага иншаллоҳ гуфти ту миллион та звонок мешавад. Гап нест худода. Гарени пранки жос кишидагай сунат ба фикри ма айма хафа шуд. Ана хай бо бачаҳо нависе ки ҳами ҷои хафагиш ҳаста ё неста. Дар сунатам нависе ки бародар худот гуфта будӣ биёй мая пранк кунем ина пранк шикардем. Мақсад хафа нашавад. Дилбардориш кунен аямат хоҳиш мекунем. Салом Файзобод Шараф. Зинда боши Файзобод. Коля ба пеш. Ака каме ҳам боша монен. Каме ҳам боша монен иншаллоҳ. Бози нами ровна 6 минут пас эфирма мекушам. Дар сюжетша мемонам да тамошо кунем. Коля шери нади барои ранги дигар хеле сағоло нести барои ин дастгирӣ ба мардуми ғариб медасем. Коля ба пеш. Зинда боши бачауча ака тағирои Самара катитем ба пеш. Изо намекаши баро дар айб фақат ту мара насиҳат дорӣ бо ҳақорат дорӣ. Ман тура нафаҳмидам. ҷои хафагӣ надорад зурай. Зинда бош Шодмон Прайна. Манам хафа нашидам. Эмотсияда будам, гапои безеб задам. Мақсад хафа нашидам аям одам. Ман просто гуфтам пранкаш дад ки на рӯзи шуда омадам пранка намам.
салом алейкум акам, ба худо бугу пранк шади хубиш кардем. Бачате нахуб мо дай канал ягон гапи дурӯғ неста ва намебуроя иншааллоҳ. чиста пранк ахири натуральный. Ана иш дакани чӣ меге бо иша меге ки сохта буд сохта набуд. ҳамин барои одаем ба ақл пранк кардан шуқа қин неста. шаҳр неста бовоя сози кӯдаки ма конечно кӯдаки моли коля сила комрон сила мемонам номи каналаги яка сози хуби конкурсарте мутассиён гапат надорам дурӯғ нагӯ беақл. ҳамин бачаҳои фархор салом, зинда бошӣ бачакҳои фархор. ака тарафҳои самарара доринашенатаҷон санадранги одамои ангуван ана ки бинен шакани бародаро фақат баҳотиен пранки вай зур шуд ё пранки ма зур шуд. мақсад баҳотиен дар комментариҳои ман нависен. кадоми комментария зур менависа ай ҳама класс бисёр мегирад дар муддати 1 моҳ 5000 айноми канали ма 5000 айноми канали сунат тӯҳфа карда мешавад. мон канал акай коли аз бароси аллоҳ дӯстут медорам. зинда бошӣ бехаҷон. аллоҳ нигаҳбонот шери аллоҳ. ағои коляк ҷодаи шодмон питер да бачаоча субхарчо Оливье? Нет. Цезарь с курицей? Цезарь с курицей. Лепешка, нет? А лепешка, да, сейчас минуту. шерои аллоҳ нигаҳбони ҳамат. сюжети ёзи пранкаи кагак як порчаша мепарте ана ждат кинен ҳамеша мошини мешава. лайкотона дареғ надорен. видеора падилиса кинен. ҳами видеоя илтимос падилиса кинен то дига бародаро бубина ай ҳоли сунат шариф кадоми дар питер наздика кадоми медона хабардор шава ки гурдоҳош дарман шудага кохи тага панҷак як моҳ пас гуфтем ку инами кадоми пранк кардӣ ҳо мегум алиҷон 12 алиҷон 12 ҳо айноми ёвон салом. зинда бошӣ ёвон. салом ака айноми ёвон салом. салом алейкум коля брат. салом ба пеш айноми ёвон салом бародар ёвонӣ. салом аз тарафҳои муҳофизони бозори ҳисор самоҳ. салом алейкум бародари муҳофизони бозори ҳисори самоҳ. зинда бошен ҳисори зарнисор. ҳамавақт шери нар бошен брат. шери аллоҳ жда дорем. гарени бад сочни мощни шидагай бародарҷонов кадомед ки дар ҳами питерен ягон кори дорен ҷоша медонен адреси ҳамон одами бадбахте ки кидатон кардагай адресоша медонен мо дар алоқа бурем. я рӯз дар ҳаминҷоем иншаллоҳ ай пага дига агар ай пага зайнитем пага дига тонистем мебурем. боқӣ зинда ва саломат сарбаланд хонаобод ҳамеша пастараф самекинем буроя. аллоҳ нигаҳбони ҳамат. комментариҳо да нависен ҳамин видеора максимум паддержка кинем падилиса кинем то дига бародаро бубинанд. лайкам назаден одамои навдро омадаги ай ҳамат хоҳиш мекунем лайка бизанем. зинда бошен. аллоҳ нигаҳбонтон. авқот хунук шид бачаҳоича.